Хай, кӯмак мекардан, хай, яке ба по мехест, бо лечения ша кадан гирем. Не ки ай омадагим та ховай, ягон рӯз и додар бедору нестай, пастян доруш ина. Салому алайкум, дӯстони ман, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Мо тӯли чандин рӯз аст, ки дар Тоҷикистон гашта истодаем. Як хабари нохуше ба мо расидааст, ки ман ҳамин бародаре, ки шумо дида истодаин, ҳамин бародар шаҳбача 5 моҳагӣ шуда ба Россия рафтагӣ, аз Россия омадан дам хеле ҳолати садама дучор шидагиай. Ин ҳами состояние як солу чанд моҳ шидааст, ки бародаро операция кардагиан, ҳама пулу моли будагишона расход кардан дар ҳами фарзанд. Чӣ хел дестен, дар ҳами гуфти гапҳо тахти шаиш аст, дар ҷогаи шаиш астай. Ана як солу 8 моҳ шидааст. Модараш аз мо шумо эҳтиромона хоҳиш кардааст, ки ҳамин фарзандашда камакакам бошад, аз барои Худо, барои савоб камакакам боша, пул ёрдам кунем, барое ки ҳар доф барои памперс дар кора, ай ҷогаш намехеза, памперс дар кор, дору дар кора, ҳар рӯз гӯшти свежий бояд бульон кунанд. Хай, ина як солу 8 моҳ шид, тамоман ягон ҷо муроҷиат карди нестай. Ҳисоби бисёр расход кардани пул ба мо шумо муроҷиат кард. Ҳар кас ки қувват дармон дора, марҳамат, метавонед, ки ба ҳамин номерҳо занг занед ё ки ҳамин ному фамилия қати пул роӣ кунед. Ному фамилия, ки дар болои экран десем, пул роӣ кунед, ҳамаи модарда занг занед ё ки мода расонед. Иншоалло, мо занг зада мегӯем, ки рафта пул ай банк бигира, ё ки худатон занг занед, то ки ҳамин модар рафта пулаша гира. Ин бародаре, ки дида истодед дар пеши ма, фақат ба ҳамин шланг хӯрокш метиҳанд. И даҳанаш намекушояд, гап ҳам намезанад. На ба наздикӣ мегӯянд, ки бо чашмош пӯшидагӣ буд, чашмоша ҳуй мекунад, ҳуй кардааст. Бародаре, ки дар шаҳри Ваҳдат ҳастен ё ки тобеи марказ, яъне дар Душанбе ҳастен ё ки дар наздикии шаҳр ҳастен, эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ҳар кадомитон қуввати дармон дорен, ҳамин номерҳо дар занг занед. Як рӯзда 1 кило гӯшт, 2 кило гӯшт, як мирғ барои бульони ҳамин бародар илтимос мекунем, ки биёрен. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ва хайри шуморо ба даргоҳаш қабул кунад. Мо дуогии он ҳастем, ки аз Яздони пок ҳар кас ки бемор дорад, шифои комил Яздони пок Худованд ато намояд ва Худованд фарзандои шуморо нигаҳбон бошад. Барои сиҳатии саломатии фарзандотон кӯшиш кунед, 1 кило гӯштам бошад, ба ин бародар бирасонед. Худо нигаҳбонтон бошад. Як сол 7 моҳ буд, 8 моҳ. 1 сол 8 моҳ шуд. 19 чашмош ҳуй шуда. 19 август сол мешавад. 5 моҳа шабака буд, занш ку, занш 5 моҳ Россия рафт, 2 моҳ Россияда меравад, дар уҷа дар дасти одамфурӯшо меғалта, ира фире мекунанд, дая фирмаи ойлика калон метия, ки уҷа ини ҳамин наркобизнес, инамихи одамфурӯшию дигар ҷоё дар рӯй мекарда. Ба ин қати амраш мегиреза, мегиреза, меояд аэропорт, ки газело тайёри, газелда сувор мешава, 18 одам қати Бухорода меояд. Дода, газел чапа мешавад, газел ба 18 одам чапа мешавад, дуташа сутумӯраш мешкана. Айёвон ай ҳама вазбин и бача буд, и ҳуш надошт. Қайта бачаи майдаким ай Россия омад, вай зангирӣ омад, охи пул кор кард, омад зангирӣ, гуфт, ки оча, гу ма мерам, баъд 6 моҳу бо гашта меом. И ай граница гузаштанӣ омад, ҳафта нагузашт, и бача иташид омад. И бача нарафт дига. Пули зани коркардагӣ, як солда 35 000 кор кардаги, гуфтум ку, ам пули рӯй кардагиша ма фақат чӣ кардам, охи и хона дар расход накардам. Гуфтум, ха, ишам я бало карда, гуфтум, ха, заниш бите. Дар 38 рӯз 35 000-и кор кардагӣ ура Қарабло панҷум корпуса тамом кардем. Хай, Бухоро бепул сарчи операция кардани лечения ҳои Бухоро бепул буд. Биё, даиҷи кун, тамом биши, бача биши, дода, биё. Шумо чикор кунем? Азоб мо кашидем, ба Худо, ма азоб кашидем, ҳеч накашидем. Як одами давлена ина, масалан, як солу ина 8 моҳагӣ рафтаиса, занаш гудак кард, занаш дар хонаи учаш буд, гудакша 4 моҳа карда овард. Занаш гиря мекунам, масалан, бо ма бояд дилтие метум, мегум, гиря накун, Худованд шумта, мегум, як рӯза мехеза. Албатта, албатта. Чӣ касалае, чӣ касалаш гуфтагиан, чӣ хелаш гуфтагиан, чӣ қадар пул ё ки доимӣ лечение гуфтагиан, чӣ гуфтагиан? Ира ҳеҷ намеган, меган ягон ҷои зарба дидагӣ нест, фақат сар, сар мега сахт задагия. Сар мега зарбаи сахт-хӯрдагия. И мега гап назана, и айҷош нахеза. Мо мега куҷои ира чо кардан шол намедонем. Қаробулам ҳам хел мега, Бухорам ҳам хел мега. Ина и як рӯз дурӯз нашидай дода. Оташ ина рубошчика, акашам ина ҳоз ҳамиҷа. Ягон фарзанди ма дар Россия нестай. Ма оха фарзанди бисёрам надорум. Ма худам 5 сол гудак таваллуд накарда, баъди 5 сол 3 бача дорум тамом. Оха чӣ кор кунам? Ина дар азову дунёем. Чӣ муроҷиат дорем? Чӣ муроҷиат дорем? Охи ха мехоҳам ки агар дасташон бираса ёрдам кунанд, ёрдам кунай, ҳамаи бача ба сари зани гудакаш бихеза охи. Зан гудакаш ҳамиҷа? Ҳо, берун дай нав зан. Ному фамилиятонро мегуфтем? Тағои ва Қундузои фамилияи худам. Ному узбеки, мо узбекем дода. И бачаам Латифзодаи Зокирҷон. Латифзодаи Зокирҷони Гулмаҳмад Оташ. Номери телефонтон ҳаст? Ҳо, номери телефон дасти худам 919 65 06 25 и телефони худам. Ман телефони бачаи майдаким. Не, бача лозим нест. Ай шумо кор мекунанд? Ай ман ҳо доим да дасти худам, ҳама авлодам да занг мезанад, бачаҳо кор раванд. Ҳами дадаи Тереза як ҷо мемонам, ҳама да занг мезанад. Хай дига ша додар аку, хай чум аку. Шидем. Я мо бошад, ду мо бошад дода. Ина нахеза, ин та ховай. Ба худо гоҳ медонам чӣ каром месоза. Нигоҳ карда барои бачаам ки бачаи сам пасар ба по рафт, ба газел овардан, ба искори Қарабула овардан. Қарабула нарафтам, бачаҷон, ба ҷои бачаҳо боши, ман дидам, ай ҳуш рафтам, ай гирара. Ки ман ба айҷа бачама ба по роҳӣ карда будам. Ки биравай асм кор куна, занг гирим, гуфтам қарзаша букана, я зиндагим пеш рава. Ина як соли 8 моҳ шида касал бордум ба худо. Чӣ бояд бихӯрам? Бояд чӣ бихӯрам? Чӣ фармоданаш барои хӯрдан? Ҳеҷ айда овқот хӯрдан метавонад дода. Ина ба шиланг фақат билёниш метема дар дӯст, ина сухарра майда карда медозам, им қанчою, ина дору пора ҳамаша ба Ба билниш медозем, ба ҳамон шиланг медозем? Айдааш хӯрдан метавонад. Чӣ кор кунем? Ина як сол 8 моҳ ба ҳамин ҳолат майда борни мегирам. Чӣ гуфтаган? Лечение гуфтаган ки қадар пул дар лечение мешавад ё ки оператсия кардан дар кор? Ха лечениеша кардан, Қарабулода саршам оператсия кардан. Иҷа ҳеҷ чӣ намегохи. Иҷа ҳами Қарабулода додум, додум, додум. Ябора гап мезад, ай Бухоро овардан, гап мезад. Оча хона мерам, оча да иҷа хона мерам, оча ма гӯш мехӯрам. Ду плазма дум бадум Қарабуло панҷум корпус мо бачаам ба ҳамаи ҳолат кардам партофтам. Ба шумо ягон ҷо шикоят накардем? Куҷода шикоят кунам? Ҳеҷ ҷо шикоятам накардам, ҳеҷ ҷой нарафтам. Панҷум корпус бачам инам хел карда, панҷум корпус сеюм этажам хел кард. Я плазмара абети тихчаса монда, ба бега омадам, охи дав палат ҳафт мардак хов, ма да пеш мардако чӣ хел истам. Бачаи майдакира додаша мемондум, худам бега меомадам. Насиб, насиб. Ҳо, саҳари мерафтам, бега меомадам, саҳари мерафтам, саҳари мерам. И додаш мега ки оча боя плазмаи дига шав мондан, и бача ай гапу губ монд. Ана ҳамун мондагиш. Ана мондагиш додан, на дига и бача гап мезана, инам мехеза. Мақсади шумо ки ҳамира ба хориҷа барен оператсия кунед? Эне оператсия кардагиян додар ира. Ира оператсия кардагиян. Ха мегим ягон ха ягон пула, ягон чи ёрдам карда бутонан, ҳамҷа ёрдам кунем. Ҳозир ина ки я профессор дига ай куҷо омадай, ду доруши ҳозир 700 сомон гирифтем ба худо. Мега ҳами дорура мега ним пиёла оварда чаконда ба шикам гӯшина додан гири, и мега ба худ меоя. И ба худ меояд. Ина изаку пайшанбе, ина ирӯз 8 рӯз шида айма дору дода истодем. Кош ки додар, ака хориҷада бурда, ира оператсия намекунад, ира сарш оператсия, и сарш кафидагӣ ҳам набудай додар. Ира просто оператсия карда дидан ки дурушта хун ҷамъ карда боша ки не хунам ҷамъ кардагӣ набудай. Сиҳат саломат бошед. Хай ҳама духтуроим, духтуро инам ҷа худмо, ина байнар, инам куҷоро я духтур мефаҳмем, меёремша, мега сар зарба хӯрдаги оста-оста меояд. Кадом мардуме ки метавонад каме кӯмак кунад, кӯмаки молӣ, пулӣ, Ҳо, хай кӯмак мекардан, хай яке ба по мехест, бо лечениеша кардан гирем. Не ки ай омадагим та ховай, ягон рӯз и додар бедору нестай. Пас ян доруш ина, уна бовар накунӣ. Ме сулфа, и сулфа, и аҳ намемона, меган сулфа, сулфаи чиай мега, наркосай мега. Хай бо доруёша метем, чӣ кор кунем ша? Саломат бошед. Нависти? Ҳамин қадар ман азоб кашидум. Бачаи ма иташид омад, ина даям моҳ. Наис номрошно. 907 70 75 97 номер телефон бачаи майдаки май. Агар дар хатпорт иам роӣ кунем, мешавад. Вай мекунем. 70 75 97 номуш Усмонҷон. Ном ки бачаи кенҷагия ин майда. Занг мезанад, дар кор шуд, ҳамун ному фамилияшона мегирад. Номери телефони шумо 919 65 60 25. 25 ай худо мо. Ин дадаи Тереза неста касе ки занг зана. Ина бачаҳо ай ҷои кор занг мезананд ки масалан оча зокир соза ай хела хе мегум ҳама хела дидаги вори чикор кунем. Фаҳму. Иам не ки дода як сол 8 моҳ кор бозӣ нест. Албатта, албатта. Чо кади нависти? Занаш додар Хераст. Занаш 98 та. Мақсад ҳоли духтара маслиҳат мекунад падар модараш ки бара да пеш шуд бес худованд ки шифо буда риза шуд аз ҷош мехезад. Албатта, ба умед. Бо додар кори бозӣ мекунад дар як моҳ се марта мурда. Бачаи ма ита апай калони. Бародарони азиз, ин деҳа деҳаи дар шаҳри Ваҳдат, қишлоки Заргардае. Инамин аздашта як масҷиди калон аст. Дӯстони азиз, ҳар кас ки хайр карданӣ бошад, дар ҳами ай Ваҳдат қишлоқи Заргар бигем, ҷои таксиёша нишонтон метаҳад. Ва Заргари Ваҳдат инами масҷиди калон ай дар ҳамиҷа. Ай масҷид 10 қадам иса раҳ мешавад, дасти на дасти рост раҳ мешавад. Спокойно метавонем ки хонашон бирем, бибинем аҳволи ҳамин, бохабар шавем. Ҳар чизе ки хайр кардания метавонем ба дасти худтон. Ина дӯстон, аз Ваҳдат вақте ки дар ин тангино шитем, ба инҷа 2 сомон ай пеш не масҷида болотар мегем ман кунем. Ина дидем як 15-20 метр намиҷа ина намиҷа дасти рост раҳ ай хонаи ҳамон бародаре ки мо ина дар навор нишон додем ҳамиҷа. Ин қишлоқи Заргар, деҳаи Заргари худи Ваҳдатда. Дӯстони ман, инҷа бошем. Худо нигаҳбонтон бошад. Аз оне ки пеш аз оне ки шумо хайр мекунед, аввал ба номерҳо занг занед. Номерҳое ки дар болои экран дида истодаед, ба ҳамин номерҳо занг занед. Номери карташа аз ҳамин модараш гирен ё ки ному фамилияша метавонем ба банк фиристонем. Худо нигаҳбонтон боша, бародаро, то боздид.